соҳа муовини якуми вазири молияи ҷумҳурии Тоҷикистон Маҷиди Юсуф, раиси кумитаи давлатии идораи замин ва геодезияи ҷумҳурии Тоҷикистон Хоҷазода Ориф, муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон Икроми Сироҷиддин, раиси кумитаи маҷлиси намояндагон оид ба иқтисод ва молия Дусмуродзода Сураё ва дигар вакилон муаррифӣ намуданд. таҳкими робитаҳои нақлиётӣ бо дигар давлатҳо дар меҳвари таваҷҷуҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. Дар шаҳри Душанбе бо иштироки сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода, намояндагони давлатҳо, созмонҳои байналмилалӣ ва шарикони рушд конференсияи байналмилалӣ оғоз гардид. дар шаҳри Душанбе бо иштироки намояндагон аз кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил, иттиҳоди Аврупо, созмонҳои минтақавию байналмилалӣ ва шарикони рушд ҷиҳати таҳкими робитаҳо дар соҳаи нақлиёт конфронси байналмилалӣ оғоз гардид. дар қисмати ифтитоҳӣ чорабини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода доир шудани тадбири муҳимро барои таҳкими робитаҳо дар соҳаи нақлиёт муҳим арзёбӣ карда, таҳкими ҳамкориҳоро дар ин соҳа барои ҳамаи давлатҳо муфид донистанд. амалишавии ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати баровардани мамлакат аз бумбасти коммуникатсионӣ ва дар ҳамин замина бунёди роҳу пул ва нақбҳо дар солҳои истиқлоли давлатӣ имкон фароҳам овард, ки рафтуомади нақлиёт дар 4 фасли сол таъмин шавад ва қаламрави Тоҷикистон ҳамчун транзит бештар истифода гардад. ҳадафи асосии конфронси байналмилалӣ ба истифодаи пурраи имкониятҳои давлатҳо барои таҳкими робитаҳо дар соҳаи нақлиёт ва зиёд кардани боркашонӣ равона карда шудааст. дар маҷмӯъ дар конфронси байналмилалӣ таҳти унвони роҳ ба сӯи Тяншон 300 намоянда аз Озарбойҷон, Арманистон, Гурҷистон, Ҳиндустон, Эрон, Қазоқистон, Қирғизистон, Покистон, Туркия, Туркманистон, Чин, Русия, Созмони Милали Муттаҳид, Созмони ҳамкориҳои Шанхай, Маркази байналмилалии дипломатияи нақлиётӣ, намояндагони бахши хусусӣ ва шарикони рушд иштирок намуданд. муҳтавои асосии конфронс фарогири иҷрои нишондодҳои созишнома байни ҳукуматҳои кишварҳои узви Созмони ҳамкории Шанхай дар бораи фароҳам овардани шароити мусоид барои ҳамлу нақли байналмилалии автомобилӣ ва инчунин таъмини татбиқи созишнома дар бораи таҳкими ҳамкорӣ дар соҳаи нақлиёти заминии давлатҳои Осиёи Марказӣ буд. имрӯз тавассути қаламрави Тоҷикистон молу коло аз як қида ба қидаи дигари олам интиқол дода мешавад, ки ҳамаи ин натиҷаи татбиқи ҳадафҳои ҳукумати мамлакат, баромадан аз бумбасти коммуникатсионӣ ва дастоварди истиқлоли давлатӣ мебошад. дар доираи конфронс ҳолат ва дурнамои рушди долонҳои байни минтақавии нақлиётӣ ва ҳамлу нақли мултимоделӣ, рушди инфрасохтори роҳу нақлиёт барои беҳтар кардани бехатарии ҳаракат дар роҳ, равнақи робитаҳои нақлиётии давлатҳое ки ба баҳр роҳ надоранд бо бандарҳои баҳрии Осиё баррасӣ шуд. беҳтаркунии имконият, истифодаи бештари шароити мавҷуда ва таҳкими робитаҳо дар соҳаи нақлиёт байни қидаҳои олам аз ҳадафи асосии ин конфронси байналмилалӣ дар шаҳри Душанбе бо иштироки ҳайатҳои давлатҳо, намояндагони созмонҳои байналмилалию минтақавӣ ва шарикони рушд арзёбӣ мешавад. ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар саросари мамлакат бунёду мавриди баҳрабардорӣ қарор додани даҳҳо ҳазор иншооти нав ба нақша гирифта шуда, айни ҳол ҷараёни сохтмон дар ҳама шаҳру ноҳияҳо идома дорад. танҳо дар ҷамоати деҳоти Себистони ноҳияи Данғара то соли 2026 бояд 21 иншооти таъиноти гуногун сохта шавад. тибқи иттилои масъулони ҷамоат то имрӯз 8 иншоот бунёд шуда, дар боқимонда корҳо бо суръат ҷараён доранд. аз рафти ба истифодадиҳии боз як иншооти дигар дар ин ҷамоат ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. баракати даврони соҳиби истиқлолӣ буд, ки Тоҷикистонро ба тараққӣ ниҳода дар соҳаҳои гуногун тадбирҳои ободониву созандагӣ ва таҳкими инфрасохтор тақвият ёфт. имрӯзҳо ба хотири истиқболи сазовор аз 35-солагии истиқболияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои ободониву созандагӣ вусъат доранд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон аз ҷумла ноҳияи Данғара низ ободкориҳо бо маром идома доранд.
то имрӯз як зумра иншооти ҷашнӣ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, дар дигар иншоот корҳои сохтмонӣ ҷараён дорад. дар ҳамин замина ва бо мақсади баландбардоштани сатҳи хизматрасонӣ ба сайёҳон ва мусофироне ки тавассути шоҳроҳи Душанбе Кулоб сафар мекунанд, аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ дар ҳудуди деҳоти Себистони ноҳияи Данғара маркази хизматрасонӣ бунёд карда шудааст. дар расми ифтитоҳи иншооти мазкур роҳбарияти ноҳия иштирок намуданд. имтиёзҳои фароҳам гардида, дастгириҳои давлатӣ ва ҳисси баланди ватандӯстӣ соҳибкоронро барои анҷоми чунин тадбирҳои созанда ҳавасманд кардааст. илова бар ин, тадбири мазкур ҷиҳати беҳсозии вазъи инфрасохтори деҳот ва муҳайё кардани шароити мусоиди кору хизматрасонӣ анҷом дода шудааст. махсусан соҳибкорони муваффақи деҳот дар пайравӣ ба иқдомҳои бунёдкоронаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон талош менамоянд, то дар ободии деҳот саҳми худро гузоранд. дар ин маркази хизматрасонӣ ошхона барои қабули 60 нафар дар як вақт мавҷуд буда, дар он хӯрокҳои миллӣ ва муаррификунандаи миллати тоҷик омода ва пешниҳод карда мешавад. мо соҳибкорон дар асоси сиёсати созандаи пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор гирифтем, ки як бинои хизматрасонӣ дар ноҳияи Данғара ҷамоати Себистон ба истифода диҳем ва ин рӯз рӯзи ифтитоҳия ин бинои мо ҳаст, ки ин бино дорои ошхона ва як маркази савдо мебошад. мо дар оянда нақша дорем, ки бо ифтитоҳи чунин марказҳои хизматрасонӣ машғул шавем ва барои мардум ҷои кор ва барои рушду номуи миллати худ саҳми худро гузорем. минбаъд сокинон ва сайёҳону мусофирон аз маркази савдо, ки дар ин макон ҷойгир аст, самаранок истифода намуда, ниёзҳои худро аз қабили маводи гуногуни хӯрока қонеъ менамоянд. роҳбарияти ноҳия зимни боздид аз иншооти мазкур барои боз ҳам беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ тавсияҳо дода, ҷиҳати дар оянда тақвият бахшидани корҳои ободонӣ ҳидоят намуданд. бо бунёд шудани иншооти мазкур сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ ба маротиб беҳтар гардида, даҳҳо нафар соҳиби ҷойи кор гардиданд. дар ҷамоат 21 иншоотҳои ҷашнӣ ба истифода дода шуда ба нақша гирифта шудагӣ буд. айни ҳол 8 иншооти он сохта ба истифода дода шуд. дар 6 тои он корҳои сохтмонӣ идома дорад ва дар 4 тааш бошад корҳои лоиҳакашӣ ва омодагӣ рафта истодааст. мавриди зикр аст, ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ ҷиҳати такмили инфрасохтори деҳот, беҳтар намудани шароити зисти аҳолӣ ва дар ҳамин замина бо ҷои кор таъмин намудани аҳолӣ барнома ва стратегияҳои мушаххас амалӣ карда шуданд. ин ҳама ободониҳо низ маҳз бо шарофати мустақилияти давлатӣ ва фазои орому осуда ба даст омадааст ва сокинони шаҳр аз ин ҳама ободкориҳо шукрона менамоянд ва дар ободии диёр ҳамеша камари ҳиммат мебанданд. рушди бахши хусусии ниҳоли пурмаҳсули парваридаи истиқлол ба шумор рафта, бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва кӯшишҳои пайгиронаи ҳукумати мамлакат таҳризӣ шудааст. дар ҳамин замина солҳои охир ҷиҳати ҳимояву дастгирии фаъолияти соҳибкорӣ ва ҷалби сармоя ба соҳаҳои саноати сабук, кишоварзӣ, дорусозӣ, паррандапарварӣ, чорводорӣ, сайёҳӣ ва дигар бахшҳои афзалиятнок имтиёзу сабукиҳо фароҳам оварда шуд, ки тибқи таҷрибаи муосири байналмилалӣ аз дастгирии назарраси ҳукумати мамлакат барои рушди соҳибкорӣ шаҳодат медиҳад. ҳимояи марзи давлатӣ дар қатори арзишҳои муқаддаси давлатию миллӣ, забон, таърих, фарҳанг ва дигар дастовардҳои замони соҳибистиқлолии мамлакат дар ҳаёти мардуми мо мавқеи хос дорад. бо қаноатмандӣ ва ифтихор бояд гуфт, ки дар 30 соли гузашта қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо хизмати содиқона ба ватану миллат собит намуданд, ки дар радифи дигар сохторҳои низомии мудофиавӣ ва амниятию низомии давлат сипари боэътимоди на танҳо ҳифзи марзубун, балки муҳофизи суботи ҷамъиятӣ ва ваҳдати миллӣ низ мебошанд. ба ифтихори солгарди навбатии таъсисёбии ин ниҳоди муҳим дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат чорабиниҳои гуногуни идона баргузор гардиданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои маъзами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи ҳифзи сарҳадоти мамлакат таваҷҷӯҳи ҳамешагӣ зоҳир намуда, нерӯҳои сарҳадиро кафили амният ва сулҳу осоиштагӣ дар ҷумҳурӣ меҳисобад.
мусаллам аст ки барои пешбурди кор дар воҳидҳои қушунҳои сарҳадӣ кадрҳои соҳиблаёқату варзида дорои фаҳмишу ҷаҳонбинии фароғ маърифатманду бохират зарур мебошанд ки имрӯз ин niҳоди муҳофиз айнан дорои чунин мутахассисон ва дорои шароити беҳтарини хизмат мебошад. Дидбонгоҳи сарҳадии рақами 10 қисми ҳарбии 0444 воқеъ дар деҳаи Зевардашти ноҳияи Шоҳнон имрӯз аз шумори он дидбонгоҳҳои сарҳадиест ки дорои беҳтарин шароити хизмат барои сарбозон мебошад. ин нуқтаи марзӣ муҳофизати қисмате аз сарҳади байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва давлати исломии Афғонистонро дар ҳудуди ноҳияҳои Шоғнон ва Рӯшон ба уҳда дорад. бояд гуфт ки ин дидбонгоҳи сарҳадии муосир соли 2023 дар доираи чорабиниҳои бахшида ба 30-юмин солгарди қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта ҷиҳозонида шуда мавриди истифода қарор дода шуд. мо сарҳадбонон кӯшиш ба харҷ медиҳем ки марзу буми кишвари беҳиштасоямонро муҳофизат намуда ва намегузорем ки фазои орому осоиштаи ватани азизамон ноором гардад. бароям ифтихор аст ки ман ҳамчу сарбоз дар қушунҳои сарҳадӣ адои хизмат мекунам ва сарҳади давлатиро ба гармию сардӣ назар накарда аз таҳти дил муҳофизат менамоям. дар ин дидбонгоҳи сарҳадии мавзеи Синсилахи деҳаи Зевардашт ҷавонмардони ватан аз тамоми гӯшаи канори мамлакат адои хизмати ҳарбӣ доранд. дар баробари тамрину вазоифи ҳарбӣ инчунин дар ин ҷо дар синфхонаҳои алоҳида ба таълим фаро гирифта шуданд ки дар дарсҳои омӯзишӣ нозукиҳои тактикаи ҳарбӣ ва забондонию дигар илмҳои муосирро низ аз худ мекунанд. дар ин ҷо китобхонаи начандон калон фаъолият дорад ки сарбозон фориғ аз хизмат ба мутолиаи китобҳои бадииву соҳавӣ машғул ҳастанд. сарбозон пайваста дар сайқал додани савияи дониш ва малакаи касбӣ, такмили ихтисос ва худомӯзӣ сайъу талош доранд. дар арафаи 30-солагии ин нерӯи бузурги марзбонии гурӯҳи кории мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоғнон, собиқадорон ва раиси ҷамоати деҳот таҳти роҳбарии сарвари Кумитаи иҷроии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Шоғнон Гулноро Тайғонова ба табрики ин сарбозони шуҷоъ омада барои онҳо самимияту ихлоси худро баён доштанд. чорабинии расмии идона дар саҳни дидбонгоҳи сарҳадӣ бо садо додани суруди миллӣ ва барафроштани парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз ёфт. раиси Кумитаи иҷроии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Шоғнон аз номи раиси ноҳия ва кулли модарони Шоғнонзамин сарбозонро табрику таҳният гуфта барои онҳо беҳтарин таманноҳоро иҳдо намуд. дар интиҳои чорабинӣ ҳофизони номдори Шоғнон барои фараҳмандии сарбозон барномаи фарҳангиро чун тӯҳфаи идона тақдим намуданд. дар дидбонгоҳи сарҳадии Соғчарви ноҳияи Шоғнон чун дар дигар манотиқ ва идораву коргоҳҳо аз рӯзи сарҳадбонони мамлакат ва 30-юмин солгарди қушунҳои сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон истиқбол намуданд. дар ин ҷо ба табрики сарбозони шуҷои ватан, муовини якуми раиси ноҳияи Шоғнон ва дигар кормандони мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия, инчунин толибилмони муассисаҳои таълимӣ, сокинони деҳа, собиқадорон омада ин ҷавонони қавииродаву фидокорро сипари боэътимоди ҷомеа унвон намуданд. иброз гардид ки нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон имрӯз бо шарофати даврони соҳибистиқлолии кишвар ва дастгириҳои сарфармондеҳи олии мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба қувваи шикастнопазир ва муҳим табдил ёфтанд ва боварии тамоми сокинони мамлакатро сазовор гардиданд. ҳамзамон сардори ин дидбонгоҳи сарҳадӣ низ баромад намуда сарбозони даврони соҳибистиқлолии ватанро аз ҳар ҷиҳат пешрафта ва ҳамқадами замон ном бурд. инчунин сардори дидбонгоҳи сарҳадӣ ба кулли мардуми деҳаи Соғчарв ва роҳбарияти ноҳия ҷиҳати дастгириҳои ҳамешагӣ ибрози сипос баён намуд. ба як зумра сарбозон ифтихорномаву сипосномаҳо тақдим гардид. толибилмон ба табрики сарбозон омада барои болидахотирии онҳо шеърҳои васфи ватанро қироат намуданд. ҷавонони деҳа низ ба табрики сарбозон омада рақсу сурудҳои хишро чун армоғони идона барои сарбозон иҳдо намуданд. аз номи раиси ноҳияи Шоғнон барои сарбозон хони идона ташкил карда шуд. интиҳои чорабиниро барномаи фарҳангӣ ташкил дод. ҳунармандони ноҳияи Шоғнон бо таронаҳои делангез ба чорабинии идонаи сарбозон ҳусну таровати навро зам намуданд.
бахшида ба 30-мин солгарди рӯзи қушунҳои сарҳадӣ дар маркази таълимии қисми низомии 0308 қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Шамсини Шоҳин таҳти унвони марзбонони содиқи ватан чорабинии идона баргузор гардид. Дар ин ҳамоиш роҳбарияти мақомоти маҳаллӣ, мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ва дигар меҳмонон иштирок карданд. Баъди садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, нахуст раиси ноҳия, афсарону сарбозон ва кулли иштирокчиёни чорабиниро ба муносибати 30-мин солгарди рӯзи қушунҳои сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон табрик карда қайд намуд, ки дар муддати 30 сол марзбонони кишвар ба сипари боэътимоди давлат ва кафили осоиштагии халқ табдил ёфтааст. Зикр гардид, ки саҳми кормандону афсарон ва сарбозони қушунҳои сарҳадии мамлакат дар мубориза бо ҷинояткорӣ, таҳкими сулҳу субот, ҳифзи марзу буми кишвар ва моликияти давлату шаҳрвандон беназир буда, ин рисолати худро дар назди давлату ҷомеа сарбаландона иҷро менамоянд. маҳз бо дастгириву ғамхории пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таи солҳои соҳибистиқлолӣ мақомоти қушунҳои сарҳадӣ ба як ниҳоди боэътимоди пурқувват, кафили амнияти дохиливу берунаи кишвар мубаддал гардидааст. хизмат ба давлату миллат, ҳимояи марзу буми он ва ҳифзу ҳуқуқи манфиатҳои шаҳрвандон барои ҳар фарди ватандӯст мояи ифтихору сарфарозӣ арзёбӣ гардида, бо рӯй овардани ҷавонон ба хизмат дар сохторҳои низомӣ аз ҳисси баланди ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ доштани онҳо дарак медиҳад. бо ҳамин мақсад дар қисми низомии 0308 қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Шамсини Шоҳин маросими савгандёткунии навазкарони даъвати баҳорӣ доир гардид. навазкарони қисми низомии 0308 қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Шамсини Шоҳин тибқи низомномаи ҳарбӣ дар пайи сафорҳои расмӣ бо хондани суруди миллӣ ба маросими савгандёткунӣ ҳусни оғоз бахшиданд. дар ин маросим намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, фармондеҳони қисмҳои низомӣ, хешовандони сарбозон, як гурӯҳ ҷавонони синни даъватӣ ва хонандагони синфҳои болоии мактабҳои таҳсилоти умумӣ ширкат карданд. зимни суханронии баромадкунандагон дарҷ гардид, ки ин лаҳзаи хеле муҳим ва фаромӯшношуданӣ дар ҳаёти ҳар сарбоз ба ҳисоб меравад, ки ба номи ватан савганди содиқона ёд карда, ҳамчун хизматчии ҳарбӣ дар ҳама ҳолатҳо барои адои қарзи худ омода мешавад. сипас навазкарони даъвати баҳорӣ дар фазои мутантан барои садоқат ба халқу ватан, президенти мамлакат ва риояи оинномаи ҳарбӣ савганд ёд намуданд. маросими савгандёткунии навазкарон дар фазои сулҳу субот ва ваҳдати сартосарии Тоҷикистони азиз зери парчами Тоҷикистони соҳибистиқлол идома ёфта, ҳар як сарбози навдаъватшуда бо ҳисси баланди миллӣ ва ифтихор аз ватандорӣ савганди ҳарбӣ ёд карданд. дар интиҳои маросими савгандёткунӣ волидайни навазкарон, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва дигар баромадкунандагон миннатдории самимии хешро ба сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид баён намуда, сарбозони қаториро ба ифтихори гиромидошти маросими савгандёткунӣ табрик намуданд. барои хизматҳои содиқона ва ҳамкориҳои зич бо марзбонони кишвар, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва мақомоти қудратии ноҳияи Шамсини Шоҳин бо нишони сарисинагии 30-солагии қушунҳои сарҳадӣ ва гурӯҳе аз афсарону аскарон ва ҳамзамон роҳбарони қисмҳои низомӣ бо ифтихорнома ва нишонҳои сарисинагӣ аз ҷониби қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон қадршиносӣ карда шуданд. марши мутантан, ки аз ҷониби афсарону сарбозони қисми низомӣ ба хотири маросими савгандёткунии навазкарон ба роҳ монда шуд, хотимабахши қисмати асосии чорабинии имрӯза гардид. ҳамзамон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шамсини Шоҳин ба хотири рӯзи марзбонони кишвар ва маросими савгандёткунии навазкарони даъвати баҳорӣ дастурхони идона густурда шуд, ки масъулони ноҳия якҷо бо навазкарон шиносоӣ пайдо карданд. сипас чорабинии фарҳангӣ иборат аз суруду мусиқиҳои ватандӯстонаву меҳанпарастӣ дар иҷрои сарояндаҳои маҳбуби кишвар манзури меҳмонону иштирокчиёни чорабинӣ гардид. با افتخار 30-سالگی قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در شهر اسپره با شرکت دایره وسیع اهل جماعتچگی شهر و اسکران و افسران قسم نظامی در اینجا مستقر گردیده قشون‌های سرحدی جمع‌آمدی با شکوه برگزار گردید.
پس از واردسازی با تنتنه پرچم دولتی و صدا دادن سرود ملی، رئیس شهر اسفره برآمد نموده با برابر صدقاً شادباش گفتن مرزبانان به مناسبت جشن سعید از جمله اظهار داشتند که قشون‌های سرحدی امروز رسالت کسبی خود را سربلندانه به جا آورده در تأمین زندگی خرم و آسوده، صلح و وحدت کامل، امنیت ملی، یکپارچگی و پایداری دولتی صاحب استقلالمان سهمی بی‌نظیر می‌گذارند. همین است که دولت و حکومت کشور جهت بهترسازی بنیاد دیدبانگاه‌های نوی سرحدی و شرایط خدمتچیان حربی همه‌ساله تدبیرهای نظارت را به انجام می‌رسانند. در مجلس تنتنوی اظهار امیدواری کرده شد که منبع سرحدی کشور محبوب ما برای دشمنان و نفرانی که آرامی جامعه نوین کشور را خلل‌دار ساختنی می‌شوند مدام بسته باقی مانده. نسل امروز و فردای تاجیک حفظ مرز و بوم وطن را مقدس‌ترین وظیفه خود می‌دانند. منبع یک قطار سرحدبانان متین با سپاسنامه و تحفه‌های خاطروی مقامات اجرایی حکومت دولتی و رهبریت قسم نظامی قشون‌های سرحدی مکافاتانیده شدند. برنامه ادانه کنسپتی انجام بخش چاربینی گردید، لیکن دوام روز تنتنه‌های ادانه در اطراف دیدبانگاه‌های سرحدی تا دهرگاه ادامه داشتند. این جوانان ختم کنندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 50 از دهه کدوچی دهاتی به نام میرزاعلی وایسف ناحیه واسع هستند. در دایره چرابینی‌های آمادگی دفاع حربی با عنوان سرجمی 6 روزه حربی با آموزش و مشق‌های حربی جلب گردیدند. مشغولیت‌ها در سن حولی مؤسسه و راه مانده شده برای مشغولیت‌های تعلیمی آمادگی دفاع حربی صنفخانه با واسطه‌های عیانی جهازانیده شده است. اشتراکچیان مشغولیت‌ها از تاکیدهای رهبری دولت به جوانان در سمت تربیت و تندرستی آگاه بوده با حس بلند ملی به وطن، ملت، دولت صاحب استقلال خود و زبان و فرهنگ ملی خویش افتخار نموده برای حمایت مادر وطن و در آینده ادا نمودن قرض شهروندی خود کوشش نمودند که با اشتراک فعالانه در این چاره‌مینی نازکی‌های آمادگی دفاع حربی را خوب از خود نمایند. آرزو دارم که بعد از ختم مؤسسه به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان داخل شوم و در این 6 روزه آمادگی دفاع حربی بسیار چیز از خود نمیده. در این 6 روزه حربی درس حربی ما آموختیم، مینه‌های دستی و مینه‌های زمینی، تای تانکی و دیگر نمودی لوازمات‌های جنگی را آموختیم. در این 6 روزه حربی من گفتنیم که در آینده می‌خواهیم که در صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان سربلندانه برای مادر وطن و کشور عزیزمون خدمت نماییم. در برابر مشغولیت‌های نظریوی، مشغولیت‌های عملی هم در سن حولی نزد بینای مؤسسه برای مانده شده در آنها جوانان با مهارت بلند آمادگی خود را نشان دادند. جوانان ما برای خدمت به وطن دائما تیارند. مقصد اساسی ما تیار کردن جوانان خدمت به صف قواهای مسلح میباشد. هر یک معلم حربی باید وظیفه خود را اجرا کند. وظیفه اولین درجه ما این تیار کردن جوانان خدمت به صف قواهای مسلح میباشد. مشق‌های سرجمی حربی در همه مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه به همین مانند در سطح بلند آمادگی‌ها دایر گردیده، هدف از برگزاری آن بلند برداشتن سطح آمادگی دفاع حربی ختم کنندگان و آمادگی جوان‌پسران برای خدمت در صف‌های قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان میباشد. امروزها سربازانی که مهلت ادای خدمت را به انجام رسانیدند با سری بلند به نزد والدین و همدیاران خود برمیگردند. در این روستا 2 تن فرزندان باننگ و ناموس جماعت‌های دهات حصار و میرزا رضای شهر حصار، دلشاد حیاتوف و عبدالمسلم غفورزاده بعد ادای خدمت مادر وطن با سری بلند به نزد پدر و مادر برگشتند. امروز نویره من با خواهش خودش رفته در قوای مسلح خدمت به سربازان اجرا کرد. 2 سال در خدمت بود. به سر بلند در وقت خوش به نزد پدرمش برگشت. من همه منتگاهی خودم را با سازمان رسول وحدت ملی پیشوای ملت امام رحمان میرسانم که در چنین وطن آزاد زنده که به سر برده استادیم و هم توصیه می‌کنم که تمام جمهوری من همین خیال فرزندانشون برده به اختیار خود برای خدمت مادر وطن مثلا ادا کردم نمونه شده گشته بیان. در مراسم پذیرایی سرباز نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی، کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر حصار و پیرو برنای ده اشتراک و سخنرانی نمودند. گفته شد که خدمت به وطن اصلا خدمت به پدر و مادر و برادران و خواهران است. در ادامه به عائله‌های حیاتوف‌ها و غفوروف‌ها برای تربیت فرزند وطن دوست و خویشتن‌شناس اظهار سپاس و منت
вафодории самимӣ баён гардида шуҷоату ҷавонмардии фарзандашонро намунаи олии ибрат барои наслҳои наврасу ҷавон арзёбӣ намуданд. ифтихор мекунам ки фарзанди мо имрӯз хизмати модар ватане ка бо сари баланд ба назди падару модарошон омаданд. шукронат мекунем ки давлати тинҷу ором این خیلی دولت تنج آرام در جهان خود نیست که ما خطا نمیکنیم. انا میخوایم که همه فرزندان همه خیلی رفته با سری بلند با دلی پر خدمت مادر وطن کرده به نزد پدر و مادرشان با سری بلند گشته بیان و باز در خدمت پدر و مادر باشند. модари сарбоз бо шукргузорӣ аз фазои оромию осоиштагии кишвар иброз дошт ки фарзандаш дилшод ихтиёрӣ дар сафи қувваҳои мусаллаҳи тоҷикистон хизмат карда бо сари баланд баргашт ва аз чунин фарзанд аҳли хонадону пайвандон ифтихор менамоянд. дар фарҷом ҳамчун модар аз ҷавонон даъват намуд ки хизмати модар ватан карда қарзи шаҳрвандию ҷавонмардии худро дар назди давлату миллати хеш адо намоянд. дар шаҳри душанбе ҷаласаи 69-уми шӯрои роҳбарони мақомоти омори давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва ҷаласаи байналмилалӣ оид ба омори соҳаи меҳнат баргузор гардид. чорабинӣ аз ҷониби агентии оморӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ташкилу баргузор шуда дар кори он намояндагони ташкилоти байналмилалии меҳнат, комиссияи иқтисодии аврупоӣ, созмони милали муттаҳид, намояндагони кумитаи иҷроияи иттиҳоди давлатҳои мустақил, роҳбарони мақомоти омори давлатҳои иштирокдори иттиҳод, кормандони илмии самти соҳаи меҳнат ва як қатор коршиносони байналмилалӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. коршиносони дохиливу хориҷӣ асосан масъалаҳои марбут ба пайгирии навгониҳои илмӣ дар раванди гузариш ба стандартҳои нави омори меҳнат ва шуғли аҳолӣ, бозори меҳнат ва таъсири он ба ҷараёнҳои муҳоҷират, мақомот дар шуғл ва ченкунии даромад аз шуғл ва дигар масъалаҳои мубрами соҳаи меҳнат ва шуғлнокии аҳолиро баррасӣ намуданд. бояд гуфт ки чорабинии мазкур то 31 майи соли ҷорӣ идома ёфта мутахассисони мақомоти омори давлатҳои иштирокдори иттиҳоди давлатҳои мустақил масъалаҳои муҳими омории давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақилро баррасӣ хоҳанд кард. мавзӯи дигар дар шаҳри душанбе натиҷаҳои таҳқиқоти суғуртаи кишоварзӣ ки бо кӯмаки шарикони рушд аз ҷониби коршиносони дохилию хориҷӣ анҷом дода шудааст муаррифӣ карда шуд. дар он намояндагони ширкатҳои суғуртавӣ, бонкҳо ва дигар ниҳодҳои молии тоҷикистон иштирок карда масоили вобаста ба бимкунонии соҳаи кишоварзиро дар шароити тағйирёбии иқлим баррасӣ карданд. бо мақсади кӯмак ба соҳаи кишоварзӣ дар тоҷикистон ва дастгирии деҳқонон ва хоҷагидорон агентии иёлоти муттаҳидаи амрико доир ба рушди байналмилалӣ натиҷаҳои тадқиқот дар самти суғуртаи кишоварзиро дар чорабиние дар шаҳри душанбе муаррифӣ намуд. дар он роҳбарон ва намояндагони тақрибан 40 ширкати маҳаллӣ, бонкҳо ва дигар ниҳодҳои молии тоҷикистон иштирок карданд. ҳадафи тадқиқот муайян кардани имконпазирии таҳия ва пешниҳоди бимаи кишоварзӣ барои ҷуброни талафоти деҳқонон ва тиҷоратҳои соҳаи кишоварзӣ аз зарари офати табиӣ ва мушкилоти бозор мебошад. таҳқиқоти мазкур бо истифода аз ҳамаи василаҳои пажӯҳишӣ аз ҷумла омӯзишҳои санадҳо, таҳлили маҷмӯи маълумот ва суҳбатҳо бо гурӯҳҳои зарурӣ гузаронида шуд. дар ҷараёни таҳқиқот маълумоти моҳвораӣ дар бораи обу ҳаво таҳлил гардида бо деҳқонон муҳокимаҳои гурӯҳӣ ва бо намояндагони ширкатҳои бима, муассисаҳои молиявӣ, созмонҳои ғайридавлатӣ, ниҳодҳои танзимгари давлатӣ суҳбатҳо гузаронида шуд. вақте ки боду ҳаво вайрон мешавад, ҳаво вайрон мешавад, сардӣ меояд ё хушкӣ меояд ё ки мисол гармо меояд, аз ҳамин чиз ҳисобу китоб намуда. мисол вақте ки деҳқон агар муайян намуд ки дар авохир баъд аз кишти зироати худ сабабҳои мисол нагирифтани зироат аз боду ҳаво вобастагӣ дорад, аз сардӣ ё аз гармӣ ё аз хушкӣ ва ҳоказо, метавонад ки аз ҷониби мисол ширкати суғуртавӣ маблағ ба он рӯйпӯш карда шавад. барои ҳамин қисмати зиёди иштирокчиёни имрӯзаи маҳфили мо ҳам, семинари мо ҳам ширкатҳои суғуртавӣ ҳастанд ки то андозаи суғуртаи зироатро бимаи зироатро дар Тоҷикистон дарк кунанд, бифаҳманд ва дар амал татбиқ начунанд.
тадқиқот нишон дод ки бо назардошти офатҳои табиӣ ва вазъи обу ҳаво маҳсулоти суғурта дар сурати таҳияи мувофиқ ва пешниҳоди ширкатҳо дар бозор муштарӣ пайдо хоҳад кард. пажӯҳишгарон тавсия доданд ки дар қадами аввал суғурта бо назардошти индекси обу ҳаво ва бимаи чорво таҳия ва озмоиш шаванд, чун ҳамаи василаҳо ба деҳқонон ҷиҳати ҷуброни талафот аз офатҳои табиӣ имконият фароҳам меорад. ин таҳқиқот ба ҳама ёрӣ медиҳад то талаботи бозор ва таъсири эҳтимолии суғуртаи зироатро ба бахши кишоварзӣ фаҳманд ва баҳо гузоранд. ин маълумот ба ҳамаи ширкатдорони соҳаи кишоварзӣ имкон медиҳад ки барои татбиқи барномаҳои муфиди суғуртаи зироат дар кишвар қарорҳо ва тавсияҳои оқилона қабул кунанд, гуфта шуд дар ҳамоиш.